салом алайкум бародарҷоно, салом алайкум дӯстои меҳрубон, салом алайкум бачаҳои очам. Умедвор ҳастам хушҳол ва хирсанд ҳастен. Аввалаш худованд созем бародарҷоно, хубен? Саломати ҳакотон хуб аст? Бародарои қанд зинда бошен. Чӣ тон гуфтанем ширина? Деревни Волосово гуфтани ҷо аст дар Владимирский област, сторона Владимирский област. Ина бародаро дарога ай параям ра ҳастай. Ин ай ворота, ворота рас аввал суратги сёнкака, ин ай ворота, ин ай шитевой свет, ҳама чиш ҳастай. То ҳами началай деревния чӣ овардагиан? Газ ҳам овардагиан то началай деревния. Ҳами кӯчада дута ё сета рисай дига ҳама тоҷика то поёна. Анаки иси биё бо бачаёча. Нехай ворота калитка мона. Калитка, нехай ворота. Қариб бачаёча 15 содиқ заминай. Инҷа ма ҷои турник кадагиём. Ина дидестен ҷои турник, ҷои брус, ҳама чизош тайёрай, оҳанош. Ана просто сварчик наёфтем рости гап ки ҳамя варид кинем. Мерем бародаро, аввал заминая нишон диҳем. Эй ова беоб зиндагӣ кардан худаш душвор аст. Беоб. Ба ҳамин хотир мо якум чӣ кор кардем? 10 колодес шинондем. 10 колодес. Ана бародарҷоно 10 колодес кандагем. 2 тажда об пур аст. 8 дигаш холӣ аст. Ина дидестем. 2 таш пури об аст. Ина замин. Далши. Шхел ки мебинен шерои нар калони замина мешава ки иҷада якта вай кинен, номаш чи аст? Парник кинен. Любой чӣ мешава зиндаӣ карда. Мақсад корида мешава. Пиёз, зелен, ҳамин чизо адушии бад мешава. Якта ледни, якта ҳамом, якта туалет. Вот. Это вокруг дома, короче, можно сказать. Пойдем дальше, я покажу. Хаяхто хид кардени чи аст? Мангал. Мангал ай бачо. И барои авқот мекардаги ҷо. Я тӯли 3-4 сол шуда инҷа мо авқот мекунем. Мақсад ин ледни кухни чамона гӯё. Ин вая дри асфалт, иҷа тагиш асфалт кадаги. Дри асфалт дай мақсад замин асфалт дай иҷаш. Мегзарем ба қисми хоначаи времянка ки 5 сол пеш кардем. Пеш ай карантин, то есть 5 сол не, пеш ай карантин. Ҷая устолча, на я халадини. Ҳамин чизе ки ҳаминҷа мебине, ё ахи падаркаш бонус шаидранаш. Чизе ки мебине. Во рафтем дальше. Будро бачаҷон. Ина хоначае ки дар ҳақиқат дар зимистон, як соли зимистон як бародар ҳаминҷада мақсад зиндаӣ кард. қатъи зану кӯдакош як соли зимистона дар ҳаминҷа бироварда як бародари қандмо. Шерои нар будро айдаринахи инаи иҷа бо чӣ дора охи? Чӣ мегӯянд номаш даққа? Шкаф, пикаф ҳама хеле қоидави айдаи хонача. Дута диван айда иҷа бародарҷоно. Чӣ хеле ки мебине ина тумбучкачаи барои пасуда масуда ҳастай. Дар дораи комнатача. Мақсад 100% айда. Ина бинен дахтон. Ёз мерем ина хонаи калона тамошо кунем хитон. Инай пешиш, пеши хона. Тагиш асфалда. Инай меҳмонхона медурем ози. Инай дромади калидорша. Калидорша дида чӣ хел калона. Инай ҷои свет. Чӣ хеле ки мебинен полностью ҳамаша монтаж электрикиша кардагем. То 2 метрача.
деэтаҷа инаи ҳама кафел ротбанд шпаклёвка то что дидестен ҳама чиз харидаги тайёра плиткое ки мебинен инаи меҳмонхонае бародарҷону калониш худо дурӯғ накунад 7.5 ба 3.5 ҳам хеле плиткои калона дидестен худо умри бародара дуроз кунад плиткоя як сол пеш падарка када буд як дунё плиткая иҷа инаи турбое ки шумо инаи хонае ки шумо дидестен инаи трезош дута трезаи калон мақсад ба тамоми саначаи хона мебинен хонаи спальни ҷои хов хонаи майдаки чотка чӣ хеле ки мебинем бародарҷоно шпаклёвка задем ким кай сар када буданд шпаклёвка занг задам бародарои устои номи гуфтанд ки бародарҷоно мақсад дар зимистон ия накунен хонаҳо хунукай мақсад шпаклёвка ҳама мереза ба ҳамин хотир лучи накунен ҳамин кора баъд мо фикр кардем ки хай биёяк мо усто нестем то есть бародаро медонанд ҳамин кора лучи биё намекунем ба ҳамин хотир мо решат кардем ки ҳама чизаш беста ай тобистон кадоме ки мехоҳад ҳамон мекунад худаш но гуфта намона ина голдбанд тайёрае ҳамаш стяжкошам кадагия чӣ хеле ки мебинем наҷа кухняе бародарҷоно плиткашам задагия чӣ хеле ки дидестен анаи ҷое ки сиёҳояе и чиста ҷои ваяе шкаф гарнитур ҳам болош намебиянам охе чотка мешавад иншаллоҳ дидестен плиткош ҳамаш задаги тайёр ина мегзарем ба қисми камтараки болош мондагия инаи калидорчааш шкатуруш задагия калидорча полностью инаи оҷатхона дута оҷатхона дорад якта дар якум этаж якта дар дуюм этаж дута шкатуршам ба ҳамин хотир назадем ки мақсад накафа гуфтам инаи ҳамомшам калони хушрӯя иншаллоҳ плиткои оҷатхона плиткои ҳамом ҳамаш ҳаста тапа тайёр чӣ хеле ки шумо худтон дидестен иҷаш мешавад ки плиткаи рӯяи блок занӣ ровна стенаош чотка иншаллоҳ мешавад ки шкатур кунӣ баъд мақсад ҳамин ҷоя занӣ мегзарем дар қисми дуюм этаж бачаҳо чам дуюм этажа мо ба кадом хотир маҳкам кардем мондем ки ягон хинаки пинаки набиёя просто гирифтем мақсад ҳамин юзби ҳамҷа мондем дуюм этажа иншаллоҳ кадоме бародаре ки мегира ай сидқи дил ба бародармон насиб кунаю фақат маъракаву тӯйша гузарнодаи хона инаи калидоруш бародарҷоно дидестен чихел калони хушрӯя калидоршам чоткая калони хушрӯи мақсад соза то что дидестен наҷа бояд маҳкам шава ограждение шава чтобы ки ягон гудак нагалта мақсад ай аввал плано чихе буд бародаро анаи хоначае ки дидестен хонача не хона ина комната светош ҳама ҳаст нелони қимат партуфтагием тагда курпачош ҳама ҳаста метавонӣ уже зиндаӣ кунӣ дар хоно 100%. инаи як хонаи дигааш ду хона дар дуюм этаж пола дидест чӣ хеле ки мебинем пол ламинатаи ҳама мақсад инаи сеткаҳо барои трезаҳои поёну болояе майдакош барои болоя калонош барои поён ҳама сеткаҳош ҳаст светошам мемирад дар мегирад чотка ана мегзарем ба хонаи калони дуюм этаж бениҳоят хона калонае худтон тамошо кунем бибинен баҳотин мешавад ки иҷа ягон одами
ба қудрат бигира иҷара метавона спортзал кунад даже метавона мақсад чиста ягон барои меҳмонош ягон билярд ягон ҷои зур кунад. И дигар метаҷа ин ҳоҷатхонаи мақсад ҷои дастшӯяй дари времянка часпонда будем хай мо времянкамон 2 сола наи оина дошта дидестен мақсад наи оинаам чоткай да танаи девори часпондан дар кӯра халос анами полиш мондагия и дигар метаҷ то есть чихе мондагия дидестен чико кардан дар кӯра тамом наи тахтаҳое ки дар пеши ман мебинед дар пишти ман наи параи почаамда дар берун як гарасу дигаам хали тахтая бародарҷонон и тахтаҳои чизе ки дар дариями хона ҳастай иншааллоҳ аввалаш худованд ҳамаш падаркая хеле ки изначала гуфтем бо охир дар мегем плиткаош падаркай голд банд харидагем падаркай мақсад як дунёи дигар тахтаош падаркай хай хулосат кадоме мегира одаме баақл бовар мекунӣ намекунӣ айдини миллион зиёд рафтага 7-8 сол ҷамъ кардаги пула бовар кунӣ дар ҳамин 3 сол фақат дар ҳамин задагем. Ана бародарҷонони ман лайка фаромӯш накунед. Зинда ва саломат.